ассалому алейкум дӯстон. Инак дастурамал яъне инструксия дар бораи установка ёки дар бораи насби системаи операционии Windows 10 ва ё 11 дар лептопҳои аз HP серияи 15-ро пешкаш мекунем. акнун файли дар описание бударо насб кунед ёки бор намоед. баъд аз он оғоз мекунем. ҳангоми установка яъне ки насб то ҷои дискҳо барои шумо ягон мамоният намешавад. ҳангоме ки интихоби дискҳо мебиёяд, барои шумо ягон диск аён намегардад. барои ҳал намудани ин мушкилӣ шумо метавонед ки тарзе ки ман дар ин видео нишон додам ҳамин тарзро истифода баред ёки ҳамун флешкартае ки Windows дорад метавонед ки дар он ҳамун файлро ҷо карда аз он метавонед ки ҳамон файли заруриро интихоб карда ва драйверҳои жесткии диск ёки NVM SSD-ро интихоб карда ва насб намоед, яъне ки установка кунед. баъди установка барои шумо аён мегардад дискҳои зарурӣ ва метавонед ки ҳамчун ҳар вақта давом бидеҳед. агар ягон драйвер ёки дуруст наомад ёки ягон проблемаи дигар кати нашид, метавонед ки ба дигар источникҳо яъне ки ба дигар манбаъҳо муроҷиат намоед. дигар то боздид.